Салом алейкум. Бахшиш ки камта диёташа. Марҳамат. дар якчанд сохтори дига ҳам гуфтанд ки нишасти матбуотия гуфтанд журналистҳо камтар мебиянд дар шоҳ. мо фикр кардам ки бисёртар мебиянд. дуруст аст. марҳамат. دوستان عزیز، حاضرین گرامی، نمایندگان وزارت اخبار آمد، چون شما بحثی درست این نقشه جای فعلی نشستی مطبوعاتی وابسته به اعضای داخلی برای نتیجه‌های فعالیت اپراتوری شغلی مقامات کارهای داخلی برای سلطات‌آلتون میگن می‌رسه گوشت‌های وزیر کارهای داخلی که نمی‌داد می‌گردد. آلتون که می‌رسه در مجموعه انجام سپاه سالار می‌رود. از همکاری که این نقطه دوشان داشته می‌شود سپاه می‌رود. امیدواریم که فعالیت مقامات کارهای داخلی در فعالیت می‌بنده شما با قابلانه انعکاس می‌گردد. برام مندرم کمی маълумоти умумӣ пешниҳод мекунем, кӯтоҳтар кардем, баъдан ба саволу ҷавоб мегзарем. муҳтарам рӯзноманигорон, намояндагони воситаҳои ахбори omma ва ҳозирони гиромӣ, ба истифода аз фурсат барои ҳамкорӣ ба мақомот ба шумо арзи сипоси миннатдорӣ карда, боварӣ дорам ки оянда низ ҳамкорӣ рушд ёфта дар якҷоягӣ бар зидди ҷинояткорӣ мубориза мебарем ва тартиботи амнияти ҷумҳурият таъмин карда метавонем. чуноне ки шумо огаҳ ҳастед, соли 2021 барои давлату миллати тоҷик санаи таърихие буд ки шаҳрвандони мамлакат ба талошу заҳматҳои созандаи бунёдкории худ таҳти роҳнамоии пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро таҷлил намудем. дар осунаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чун солҳои пеш кормандони мақомоти корҳои дохилӣ бо заҳматҳои шабонавазии худ тавонистанд тартиботи ҷамъиятӣ, амнияти шаҳрвандон ва сулҳу суботро дар мамлакат пурра таъмин намоянд. ғайр аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чандин чорабиниҳои сатҳи баланди байнидавлатӣ, байналмилалӣ низ гузашт ва дар гузарондани чунин чорабиниҳо низ мақомоти корҳои дохилӣ саҳми арзанда гузошт. дар соли 2021 дар ҷумҳурӣ 24118 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. зиёда аз 20000 ҷиноят диён кушода шудааст ки 85%-ро ташкил мекунад. ин нишон дод, яъне шумораи ҷиноятҳое ки ба қайд гирифта шудааст дар миқёси иттиҳоди давлатҳои мустақил аз ҳама паст буда, кушодашавии он тоҷикистон дар ҷои аввал мебошад. аз шумораи умумии ҷиноятҳои ба ҳисоб гирифташуда 15563 ҳолати он аз тарафи мақомоти корҳои дохилӣ ба қайд гирифта шудааст. имрӯз ки ҷаҳон хатари терроризм, экстремизм фаро гирифтааст ва ҷумҳури мо низ дар ин радиф истисно намебошад, яке аз самтҳои муҳими фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ ин мубориза бар зидди гурӯҳҳои ифротгарои террористӣ экстремистӣ ба ҳисоб меравад. дар соли 2021 аз тарафи мақомоти корҳои дохилӣ 572 нафар аз ои ташкилоти террористӣ экстремистӣ дар содир намудани 766 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. аз ин 339 нафар барои содир намудани 311 ҷиноят дастгир карда шуда ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудаанд. инчунин 15 ҳолати маблағгузории терроризм, 4 суиқасд ба акти террористӣ ва 2 амали террористӣ ба қайд гирифта шуда, содиркунандагони онҳо дастгир карда шуданд. дар ин давра 50 нафар аз ои ташкилоти террористӣ экстремистӣ ки дар хориҷи кишвар қарор доштанд ба амалӣ намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва ҳамкорӣ бо ҳамтоёни хориҷии худ дастгир ва ба ватан баргардода шуданд. ҳамчунин 75 нафар аз ои ташкилоти террористию экстремистӣ ва иштирокчиёни
муҳорибаҳои ҷангӣ дар дигар давлатҳои ҷангзада бо роҳи таъсиррасонӣ ихтиёран ба хоҳиши худ аз хориҷи кишвар ба ватан баргардонда шуда аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шуданд. яке аз омилҳои зиёдшавӣ ва шомилшавӣ ба гурӯҳҳои террористии экстремистӣ ин тадриси ғайриқонунии динӣ дар муассисаҳои таълимии хориҷи кишвар мебошад. шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлатҳои хориҷи кишвар ки фарогири таълимоти ғайриқонунии динӣ буданд, 19 нафарашон ба ватан баргардонида шуданд. ташвишовар он аст ки ҳоло ҳам дар дохили ҷумҳурӣ низ гирифтори таълимотҳои ғайриқонунии динӣ ҷой дорад. дар ин давра 80 ҳолат муайян карда шуд ки нисбати таълимдиҳандагон ва падару модарони ноболиғони чораҳои қонунӣ андешида шуда 136 нафар ноболиғон ва 129 нафар ҷавонон дар бар мегиранд. фаъолияти мақомот дар самти мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили назаррас арзёбӣ гардида, аз ҷониби мақомот 75 гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ дар ҳайати 176 нафар барои содир намудани 167 ҷиноят ба ҳисоб гирифта шудааст. дар натиҷаи бурдани мубориза бар зидди гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ ва гузарондани корҳои фаҳмондагӣ ба аҳолӣ аз гардиши ғайриқонунӣ 652 адад силоҳи оташфишон ва лавозимоти ҷангӣ мусодира гардид. аз ҷумла танҳо аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 364 адад силоҳи оташфишон мусодира гардидааст. дар самти муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашрдор дар ҷумҳурӣ аз ҷониби ҳамаи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ 620 ҷиноят ба қайд гирифта шуда, аз гардиши ғайриқонунӣ 4 тонна 83 килограмм воситаҳои нашрдор, инчунин 5 килограмм моддаи сахт таъсири заҳрноки синоб дар ва мусодира гардидааст. дар ин ҷода 10 гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ нашрҷалоб дар ҳайати 44 нафар муайян карда шуда, аз онҳо 47 манзили истиқоматӣ, 27 воситаи нақлиёт, 4 адад нуқтаи фурӯши суришворӣ, 4 бӯстонсарой ва 9 адад биноҳои сохтмонашу нотамом мусодира ва ба фоидаи давлат ҷонида шуд. соли 2021 дар натиҷаи гузарондани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ 8 нафар шаҳрвандони хориҷӣ дастгир карда шуда, барои ба даст доштан ба қочоқи гардиши ғайриқонунии воситаҳои нашрдор дастгир гардида, ба миқдори 728 килограмм маводи нашрдор аз онҳо мусодира карда шудааст. инчунин беш аз 991 000 ниҳолҳои бангдонаи кошташуда дарёфт ва несту нобуд карда шуд ки миқдори умумии онҳо 1 тонна 631 килограмм ташкил медиҳад. истеъмоли таблеткаҳои синтетикии мадхушкунанда имрӯз яке аз проблемаҳои муҳими ҷомеа арзёбӣ карда шуда, аз онҳо 47 кунандагони асосии ин гуна мавод ҷавонон ба ҳисоб мераванд. дар давраи ҳисоботӣ 16 000 дона чунин таблеткаҳои мадхушкунанда аз гурӯҳҳои нашъаҷалоб мусодира гардида, 13 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, 30 нафар дастгир кардаго ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуд. вазъи нашъамандӣ ҳанӯз ташвишовар боқӣ монда. шумораи нашъамандон дар қайд буда дар ҷумҳурӣ беш аз 4700 нафарро ташкил медиҳад. чунин вазъият дар шаҳру ноҳияҳои Душанбе, Ваҳдат, Ҳисоркӯт, Ҷархору, Панҷакен, Рӯдакӣ, Шуғнон ва Вахш нигаронӣ боқӣ мондааст. ҳимояи манфиати миллии Тоҷикистон ва масъалаи пурзур намудани мубориза ба ҷиноятҳои иқтисодӣ барои рушду истиқболи кишвар муҳим арзёбӣ гардида, тибқи маълумотҳои оммавӣ дар соли 2021 аз тарафи ҳамаи субъектҳои муборизабаранда 3379 ҷинояти иқтисодӣ ва хусусияти коррупсионӣ дошта ба қайд гирифта шудааст. шунанда аз гурӯҳҳои нашъаҷалоб мусодира гардида, 13 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, 30 нафар дастгир кардаго ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуд. вазъи нашъамандӣ ҳанӯз ташвишовар боқӣ монда. шумораи нашъамандон дар қайд буда дар ҷумҳурӣ беш аз 4700 нафарро ташкил медиҳад. чунин вазъият дар шаҳру ноҳияҳои Душанбе, Ваҳдат. дар ин давра аз тарафи мақомоти корҳои дохилӣ зиёда аз 1 млн 700 000 протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва баргакҳои ҷаримавӣ тартиб дода шуданд. ҷаримаҳо 709 млн сомонӣ ташкил медиҳад. зиёда аз 412 млн сомонӣ маблағи қарзи истифодабарии барқ гӯёнда шуд. барои ғайриқонунӣ истифода бурдани қувваи барқ 38 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда,
шахсони гунаҳгор ба ҷавобгарӣ кашида шудаанд. аз ҷониби ҳамаи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ 1261 ҳолати худсармаи ишғол намудани қиблҳои замин, хариду фурӯши ғайриқонунӣ ҷиноятҳо ба ин алома протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дошта беш аз 17 млн сомонӣ шахсони гунаҳгор ҷаримабандӣ шудааст. новобаста аз гузарондани чорабиноии пешгирикунанда ва тағриботӣ дар ин давра аз тарафи ноболиғон 763 ва ҷавонон 4572 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. барои бемасъулиятӣ дар самти таълиму тарбияи фарзандон нисбати падару модарон ва масъулони муассисаҳои таълимӣ 12300 паррандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва дар ҷодаи танзими анъана ва ҷашн маросимҳо 1165 ҳолати қонуншиконӣ ба қайд гирифта шуд. дигар самти фаъолияти мақомоти корҳои дохилии таъмин бехатари ҳаракат дар роҳ ташкил медиҳад. дар давраи ҳисоботӣ дар асари 1102 садамаи нақлиёт 395 нафар ба ҳалокат расиданд, 1218 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ гирифтааст. аз ҷониби маркази шаҳри бехатар 295 000 қоида вайронкунии ҳаракат дар роҳ муайян гардиданд. ҷаримаҳо беш аз 28 млн 828 сомонӣ ташкил медиҳад. дар инқирози ҷумҳурӣ 1189 инчунин 15143 протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дошта беш аз 17 млн сомонӣ шахсони гунаҳгор ҷаримабандӣ шудааст. новобаста аз гузарондани чорабиноии пешгирикунанда ва тағриботӣ дар ин давра аз тарафи ноболиғон 763 ва ҷавонон 4572 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. барои бемасъулиятӣ дар самти таълиму тарбияи фарзандон нисбати падару модарон ва масъулони муассисаҳои таълимӣ 12300 паррандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва дар ҷодаи танзими анъана ва ҷашн маросимҳо 1165 ҳолати қонуншиконӣ ба қайд гирифта шуд. дигар самти фаъолияти мақомоти корҳои дохилии таъмин бехатари ҳаракат дар роҳ ташкил медиҳад. дар давраи ҳисоботӣ дар асари 1102 садамаи нақлиёт 395 нафар ба ҳалокат расиданд, 1218 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ гирифтааст. аз ҷониби маркази шаҳри бехатар 295 000 қоида вайронкунии ҳаракат дар роҳ муайян гардиданд. ҷаримаҳо беш аз 28 млн 828 сомонӣ ташкил медиҳад. дар инқирози ҷумҳурӣ 1189 ҳодисаи сӯхтор ба қайд гирифта шуда дар асари он 10 нафар ба ҳалокат расидааст. маблағи зарари аз сӯхтор расонида шуда беш аз 70 млн 820 000 сомонӣ ташкил медиҳад. дар натиҷаи андешаи чораҳои зарурӣ 137 нафар одамон аз сӯхтор наҷот дода шуда маблағи молу ашёи эмин нигоҳ дошта аз сӯхтор қариб 498 млн 661 сомониро дар бар мегирад. ташаккур ба диққататон. ҳоло ба ҷавоби саволҳое ки хатӣ ворид гаштаанд ба ҷавоби онҳо мегзарем. саволҳои рӯзноманигорон ба вазорати корҳои дохилӣ гашта чунин ҳастанд. Лидия Исамова иштирок дорад? Вы письменное направили или хотите задать вопрос устно? Можно устно задать? Пожалуйста. Уважаемый товарищ министр, я хотела спросить, были ли во втором полугодии попытки террористических актов, в каких районах и сколько? И второй вопрос. Вы говорили о коллегии совместной с российскими МВД. Но я так поняла, что она не состоялась? Да, в этом году не смогли провести, да. Будет ли вот в этом году, в ближайшее время, все-таки за 2 года первая коллегия проходить? Если уже известно, какая повестка дня будет? Спасибо большое. Спасибо. Значит, мы уже, как вы правильно отвечаете, в этом году не смогли провести совместную коллегию МВД Российской Федерации с Таджикистаном в связи с распространением болезни COVID-19, но мы Колоколовцем переговорили по телефону и согласовали, что в этом году заседание провести в город Душанбе.
На повестке дня стоит два вопроса: это борьба с терроризмом и экстремизмом и вопрос совместного сотрудничества в области экспертно-криминалистической деятельности двух министерств. Что касается покушений на террористические акты, у нас было, как я уже отметил, имеется 4 факта зарегистрированы покушения на террористические акты. Значит, я хотел бы дать слово начальнику УБУП МВД Хафизову, пусть он подскажет, какие факты у нас зарегистрированы в прошлом году. Мавлон Мавлонов хабарнигор аз ТВ Баҳористон дар соли 2021 чанд ҷиноят ба иштироки ноболиғон содир гардид ва ноболиғон ба кадом намуди ҷиноят даст заданд? Ман қайд кардам, новбаста аз шӯрои андешидашуда 763 ҷиноят аз тарафи ноболиғон ва бо иштироки онҳо ба қайд гирифта шудааст. Дигар савол: оё имкон надорад ки мутахассисони бозрасӣ дар ширкатҳои мусофиркашонии пойтахт бо ронандагон ва масъулини ширкатҳо корҳои фаҳмондагӣ бештар намоянд? Чунки вақтҳои охир мушоҳида менамоем, ки бештар садамаҳои нокуши нақлиётӣ бо айби ронандаҳои мусофиркаш рӯй медиҳанд. Хуб, масъалаи оммафаҳмонӣ ва корҳои профилактика яке аз вазифаҳои асосии сохторҳои гуногуни вазорати корҳои дохилӣ буда, аз он ҷумла бозрасии давлатии автомобилӣ дар ин ҷода шабонарӯзӣ корҳои зиёдеро ба анҷом мерасонад ва махсусан ба ширкатҳое ки мусофиркашонӣ вобаста шудаанд дар пойтахти ҷумҳурӣ, умуман дар ҷумҳурӣ, дар ҳамаи корхонаҳо яке аз самтҳои асосӣ ва нақшаи кории ҳаррӯзаи бозрасии давлатии автомобилӣ мебошад. Лекин мутаассифона ба ин нигоҳ накарда садамаҳо содир шудагӣ ҳастанд, лекин нисбат ба соли гузашта камтар ба қайд гирифтем. Лекин кам аст, беш аст ки ина пеши роша гирифтан дар кор аст ва дар оянда низ барои боз ҳам пурзур намудани корҳои фаҳмондагирӣ ва барои дар шаҳр боз ҳам пурзур кардани назорат аз болои нақлиёти мусофиркашонӣ барои бехатарӣ аз садамаҳо корҳои зиёде мо ба нақша гирифтем, ки дар оянда низ ин корро пурзур намудем. Ҷамшед Раҳимбек, хабарнигори радиои Тоҷикистон дар минтақаи Раф. Читавре маълум аст, барои ба қайд гирифтани симкортҳо ба шиносномаи намунаи соли 2014 вақти кӯтоҳ мондааст. Агар нафароне ки барои иваз намудани шиносномаҳояшон ба сабабҳои гуногун имкон наёфтанд, барои онҳо боз муҳлат дода мешавад ё не? Ба назарам 3 маротиба муҳлат доданд. Вай охирон маротиба арзу шикояти мардум ба қайд гирифтан ба назар гирифта соли 2020 то 15 феврали соли 2022 ин тамдид шудагӣ буд ва барои хоҳиш карда мешавад, ки муҳлат кӯтоҳ боқӣ мондагӣ ҳаст. ҳар тезтар бояд мо маъмул шиносномаро иваз кунем, ки тавонем симкортҳое ки мо мегирем ба номи худ ба қайд гирем. Ҷамила Ҳусейнова, хабарнигори ҳафтаи ССР. Нисбати Ҳабиб Маҳмадов ва корманди милисия ва духтараке дар боиси муноқишот дар Бадахшон гардид, чӣ чораҳое андешида шудааст? Хуб, албатта ин як ҳодисаи мудҳиш содир шуд ва дар рафти ҷараёни тафтишоти ин ман дар Бадахшон будам. Аз тарафи прокуратураи генералӣ гурӯҳи тафтишотӣ оперативӣ ташкил карда шудааст. То ҳол тафтишотҳо идома доранд. баъзе қисми зиёди гунаҳгорон парвандаҳо ба суд ирсол карда шуд, чанде аз онҳо ба ҷазои судӣ кашида шуд. нисбати ин 2 нафар якум ки мо баъди ин ҳодисае ки сар зад, мо нисбати ин корманд аз хиди рошхала гирифтем ба вазифаи пасттар гузарондем, лекин санҷишҳои охирони тафтишотӣ ки бояд боқӣ расад, ба мо ягон
ахбороти аниқ додагӣ нестанд ки корманди мо то чӣ дараҷа дар ин ҷиноят даст дорад ва барои ба ҷавобгар кашидани он худи ҳамон прокуратура тафтишот муайян мекунад. ва духтараке ки боиси муноқиша дар Бадахшон гардида буд, нисбати ин низ ҳамон тафтишоти гурӯҳи тафтишоти прокуратураи генерале ки тафтишот идома дорад, ба ҳотии ҳаракату кирдорҳои он аз тарафи ӯ баррасӣ карда мешавад. Мадина Юсупова, хабарнигори Садои Душанбе: барои чӣ гирифтани шиноснома аз мизи шиносномадӣ ва маълумотнома дар бораи доғи судӣ дошта гирифтан вақтҳои охир тӯл мекашад? Сабабаш дар чист? Сабабаш дар он аст ки вақтҳои охир мардум хеле зиёд муроҷиат кардаистанд ва навбат истода ба навбат гирифтаистанд. Ягон проблемаи ҷиддӣ вуҷуд надорад ва вақте ки савол ворид гардид, ман супориш додам ки раёсати ахборотдиҳӣ генерал Маҳмадзода иштирок дорад, Маҳмадзода, ва супориш додам ки танзим кунанд ва фаъолияти кори раёсатро ва бештар ба мардум дурусттар хидмат расонанд. умуман вобаста аст ин вақти зиёд гирифтан аз муроҷиати зиёди шаҳрвандон ки муроҷиат кардаистанд барои гирифтани маълумотнома. Ҳамин аст воқеан. то соати 8 бегоҳ реҷаи кориро мо дароз кардем ки ба мардум хизмат расонад. Ҷамила Ҳусейнова, хабарнигори ССР: муҳтарам вазир, шумо мегуфтед ки дар давоми соли 21 ва моҳи январи соли 22 чанд нафар аъзоёни гурӯҳи муташаккили ҷиноятии минтақаи Бадахшон ва аъзоёни ташкилоти экстремистӣ террористӣ бо пушаймонӣ аз кирдори худ ба мақомот ҳозир шуданд. мо ҷавоб додем умуман чӣ қадар шахс ихтиёран баргашта омадагӣ аст. аз он ҷумла 25 нафар аъзои гурӯҳи террористӣ муташаккили ҷиноятии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва зиёда аз 100 нафар аъзои ташкилоти террористии экстремистии ҳизби Насрати Ислом, гурӯҳи 24 паймони миллӣ пушаймонӣ шуда аз кирдорҳои худ ихтиёран баргашта омода истоданд. Гулрухсор Раҳимова, хабарнигори Радиои Тоҷикистон: дар соли 21 дар шаҳри Бехадар аз ҷониби ронандагон чӣ қадар қонунвайронкунӣ ба қайд гирифта шудааст? Ман аллакай гуфтам. 299331 қоидавайронкунӣ ба қайд гирифта шудааст ва ино ҷарима қариб 300 000 ҷарима шудагӣ ҳастанд. Гулрухсор Раҳимова, хабарнигори Тоҷикистон: дар ҳамин маврид аз ҳисоби ҷаримаҳои шаҳри Бехадар чӣ қадар маблиғ ворид гаштааст? 28 миллион сомонӣ 28 миллион 228 ҳазор сомонӣ. Дилшод Алсамадов, хабарнигори Радиои Тоҷикистон: ислоҳоти милитсия то андозае дар марказ татбиқ мешавад, аммо ин раванд дар музофот чӣ гуна аст? Оё нақшаҳои навро рӯи даст доред? аввал ин ки дар музофот дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ албатта нақшаи барномаи нави ислоҳоти милитсия ки ба имзо расид бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои 21-25 аллакай нақша ба имзо расида дар тамоми сохторҳои мо дар вилоятҳо, дар минтақаҳо дастур супоришҳо шуданд ва барои амалӣ намудани ин қарор тамоми сохторҳо сафарбар шудагӣ ҳастанд. Албатта хиди минтақаҳо амалӣ намудани ин барнома ҷорӣ карда мешавад ва талаб карда мешавад. чаро мардум озодона наметавонад ба милитсия иртибот дошта бошад? Дар ин масъала шумо чиро мебинед? Тарс ё нобоварӣ? Дилшод Самадов, хабарнигори Радиои Тоҷикистон: ягон тарсу воюман нест. Мана бинед ҳар рӯз телефони боварӣ кор карда истодааст. қабули шаҳрвандон ҳар рӯзи шанбе бо як танзим даромада шудагӣ аст дар вилоятҳо, дар тамом мардум омада озодона фикршро гуфта истааст, танқидам карда истааст, арзи шикоятам карда истааст. ман ягон тарсу воюману нобоварӣ нисбати милитсия надидаистам. арзи шикоятҳо ба воситаи телефон бо хатӣ дохил шуда истааст нисбати кормандони милитсия. мо санҷиш кардаистем, чанде инро тасдиқ шуданд, чанде аз мақомот озод шуданд. ягон мушкилоти ягон тарсу воҳимаи ман нисбати кормандони милитсия ки бошад аз тарафи шаҳрвандон намебинам. оё ронандагон ҳуқуқ доранд ки ҳангоми манъ намудани воситаи нақлиёт муомилагу муоширати кормандони бозрасиро ба навор гиранд?
гирад, лекин охир агар аз тарафи корманди мақомот бозрасӣ тибқи қонун талабот бошад чӣ ба навор мегирӣ? Аммо бештар мешуд ки хуб мешуд ки аммо қонуншиканӣ аз тарафи касе бошад хирша ба навор гирад ё ки рафта аз шаҳри бехатар навора гирад бинад ҷаримаша спорад, ин беҳтар мешавад. хабарнигор ҷамила мирбоз хонона: мо ҷомеаи суннатӣ дорем ва мардуми фарҳангсолор ҳастем. Барои чӣ рӯз аз рӯз дар шаҳри Душанбе фоҳишахонаҳо зиёд мешавад ва нозирони минтақавӣ дар ин самт кор намекунанд то дари онҳо баста шавад? эроди хеле ҷиддӣ аст. Дар ин ҷода албатта сохторҳои алоҳидаи мақомоти корҳои дохилӣ вобаста шудагӣ ҳастанд. Корҳо хеле зиёди ба анҷом расонида шудааст. дигаргунӣ дар ин самтҳо ҳам дида мешавад. Агар пеш дида бошед, дар кӯчаҳо баъзан кӯчаҳо пайдо шудани нафарони намин номатлуб зиёд буд, ҳозир хеле кам шудааст. Дар ҷодаи фоҳишахонаҳо ҳар соле то 20 ҷиноят мо дар ин самт ба қайд мегирем. Шахсони алоҳида ба ҷавобгарӣ кашида шудагӣ ҳастанд. махсусан дар шаҳри Душанбе иштирок дорад сардори раисати корҳои дохилӣ генерал Назарзода. чӣ қадар парвандаи ҷиноятӣ 30 ҳолати парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда дар шаҳри Душанбе. марҳамат, саволҳои аз толо муомада ҳастем ҷавоб дем. Ба навбат. марҳамат. якум савол буд ё ки сабаби зиёд шудани ҷиноят дар байни нобалиғон? дастгирӣ چی ندارم؟ جوی زیست منزل زیست ندارم. در همون جوان میشینم دوی تلفن اون جوی هستم که اونها با کار میروند در جوی کاری هستند که خیوان توی فان پیش میبرد در شبه اون میدانم حتی در شهر ایسو پیشون باقر در شهر بردخت میدونم بودم برای ما خواهش کردم امین وای کردم پیشون کنم مثلا پیشون بگی مثلا در رئیس شهر نویو پیشون برشتی و همون میسه چون که عرضه میکنم پیشنهاد کرده رئیس نویو دا پیشنهاد کرده پیشنهاد کرده شما که درست تشکر. خب سبب زیادشوی جنایت در بین نابالغان جوانان معلوم است. این نااندیشیدن چراهای ضروری از طرف یکم پدر و مادران است و دیم آموزگاران که پیش روشون نمیگیرند تربیت
хуб надоранд ва баъзан хеле кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ки ба ин сам вобаста шуданд инҳо ҳам камбудиҳои зиёд доранд. Барои ҳамин мо ина медонем ва дар мушоверое ки вобаста ба ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон баррасӣ мешавад, мо камбудиҳои хеле зиёд муайян карда махсусан кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҷазо медиҳем ва дастури супоришҳои алоҳида барои дар оянда зери назорат гирифтани ноболиғон дастури супоришҳо ҳам мерасонем. Лекин дар як тарафи дигар бинед дар худи шаҳри Душанбе хеле чораҳои зиёд хеле мо дидем ки ман ҳамун нуқшаҳои байни мактаб бачаҳо задухурди гурӯҳӣ хеле кам шуд. Пеши дошамо хеле гирифтем ва ман гуфтам дута мактаби эксперименталӣ зери назоратӣ мо ҷорӣ кардем, камераҳои мушоҳидавӣ насб кардем ва ин ба хеле кам кардани ҷиноят қонуншиканӣ аз тарафи ноболиғон дар ҳамин мактаб хеле паст шуд ва дар оянда гуфтам ки мо барнома якҷоӣ ба вазорати маориф барои бозам чораҳои аниқтари мушаххас андешидани чораҳо дар мактабҳо барои пешидоҳи гирифтани ҷинояткор аз тарафи ноболиғон мо нақша якҷоя имзо кардем аллакай ва корро сар кардем ва раёсати ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғони ҷавонон аллакай ба кор сар кардааст. фикр мекунем ки хеле дигаргунаи кулӣ дар оянда бояд шавад алисан. در سطح جوانان ها؟ خب مسئله تأمین شرایطی زیستی کارمندان زیر نظارت حکومت و دستگاه اجرایی پرزیدنت دومی هست و این زیر نظارت ما هست. ببینید سال از سال تامین کردن منزل و تامین کردن زمین برای ساختمان منزل سال از سال زیاد شده است. از طرف حکومت، از طرف خود شهر نویا جدا کردن منزل زیاد شده است و یکی از سمتی کاری رهبریت مقامات کارهای داخلی با تمام شهر نویا با رئیس نویا این ما مکتوب ارسال کردیم که تامین نمودن زمین برای جدا نمودن زمین برای منزل استقامتی کارمندان مساعدت کنند و این زیر نظارت است. البته این درست است و همه کارمندان یک بار با منزل با زمین برای ساختمان منزل یک بار تعمیر کردن خیلی وزین است. لیکن به هر حال این مشکلات هست. شما درست خیلی کردید و در آینده فکر میکنیم ما باز هم این مسئله خاطر کار کرده است. امسال ببینید در عرفه جشن روز میلیسیا یک بینای پنجشنبه با استفاده دادیم برای 40 نفر کارمندان پایتخت و ببینید چند لایحه دیگر عملی شده است برای ساختمان منزلی در شهر دوشنبه. چون لایحه‌ها در ولایت‌ها هم به نقشه گرفته شده در شهر نویا باید تامین منزل با حکومت محلی کار کرده است که اینا حال فلسفه بیاورد. لیکن مشکلات جای دارد درست میشه. کارمندانی که اما کی عرض کرده اما نام عرض کرده اما نام شما بود بیا ما نگید نام شما بود کی بود است نه کیا بیو نشون تیو که ما بینیم کیا ویدیو بی نشون که مرحمت کیا ادوکات برعکس مردمی بدخشان خویش کردن که اما کارمندانی که در دیدگاه ایستاده بیستن ما بدم دارم اونجا این گپ خطا است خود نبود باشد نشون تی اگر شخصی مرحمت باشد نشون یک نفر عرض کرده باشد این معنی نداره مردم خوش
این چیزی که بود که در حادثه‌های همون روز 27 و 25 و 28 نوامبر در نظر داشته باشید. اینجا همون گروه متشکل جنایتی این گپ هستو پیدا کرد و بعدا مردم خودش خواهش کرد که نگیرید دیدبانگاه رو. ایستاد است دیدبانگاه برای ترتیبات امنیت برای نگاه داشتن پیشگیری حقوق غیرممکنی کار کرده ایستان. من مثال آوردم که خیلی یک بدخشان 367 تا سلاح گرفتیم ما سال 21. اکی کجا گرفتیم؟ هر روز 3 نفر و 4 نفر حقوق غیرممکنی ماموری رانندگان دستگیر می شود. هر روز زیاده از 1000 نفر یعنی سال گذشته حقوق غیرممکنی ماموری اما دیدبانگاه دستگیر کردگی هستند. برای کی در کار است این؟ اگر هم دیدبانگاه نباشد این بدادگری را کی پیش روشن میگیرد؟ خیلی مردم میدونند، خیلی مردم خواهش کردند از ما که دیدبانگاه را نگیرید. گرچه گروه متشکل جنایتی با واسطه شما گفته شد دیدبانگاه را گیرید، کارمندان امان نگیرید. این خیلی در اصل خیلی نیست. نفهمیدم. عملیات علامت شوف از روسیه برگشت ما رو دستگیر کردیم چون که نسبتش پرونده جنایتی آغاز شده بود برای تشکیل و نمو ازدحام در شهر خارو و این چنین رئیست مبارزه جنایتی متشکل کرده ما دو روز عیبدار شده است. Салом алейкум. Бебахшид, амон ширагири нагар барои ки овостон. Недавно, после казахстанских событий, прошел онлайн-саммит глав правительств государств, стран, членов ОДКБ. И там президент Таджикистана Эмомали Рахмон еще раз напомнил о том, что во всем регионе действуют так называемые спящие ячейки террористов. Как вы можете прокомментировать, если у вас такая информация, как мы можем справиться в случае подобной ситуации? ячейкҳое ки хоб ҳастанд ва он чизе ки роҳбари давлати тоҷикистон дар мубоҳисаи ҷаласаи ОДКБ гуфтанд дуруст аст. ва бинед мо чӣ қадар дастгир кардем дар дохили кишвар гурӯҳои ташкилоти экстремистӣ террористӣ ахири дохили кишвар ва чанд нафари он дар дигар кишварҳои аъзои давлати иттиҳоди давлатҳои мустақил дастгир шуданд. 50 нафареро мо дастгир гирифта овардем. ино ҳамаш ҳамон гурӯҳ ҳастанд ва ҳамина дар назар дорем. роҳбари давлат ки мо нафарое ки дар гурӯҳи террористӣ экстремистӣ шомил шуданд дар дигар давлатҳо буданд дастгир карда овардем. инчунин аз дохили давлат дастгир кардаистем. инчунин аз нишондоди дастгиршудагоне ки баргардонда овардем ахборотҳо ирсол намудем ба ин давлатҳо ки шумо дар ҳамон гурӯҳҳои ки ин нафароне ки дастгир шуданд айҷӯи нишондоди онҳо дар ҳамон ҳудуди шумо чандин нафарҳои дигар аъзои ҳамин гурӯҳҳо ҳастанд ва ин ахборотҳоро мо пешниҳод кардаги ҳастем ба он сохторҳо ва роҳбари давлати мо ҳамонро дар назар дорад ки мана ин ахборотҳоро мо ба шумо ирсол кардем ва махсусан ба хиди ҷумҳурии қазоқистон ирсол карда будем ки дар ҳамин шаҳри алмато чанд нафари дигар аъзои ҳамин гурӯҳ аз хиди шаҳрвандони қазоқистон ва дигар шаҳрвандони дигар давлатҳо ҳастанд ва ҳаминро дар назар доштанд роҳбари давлат. فهم است؟ نفهمیدم. ما همین برآمد ما اثر نو با بخونم برای شما. شمارش گفتم با شما اینو باز تکرار میکنم که خب در سال 2021 از طرف ساختار مقامات کارهای داخلی 579 نفر اعضای تشکیلات تروریستی اکستریمیستی در صادر نمودن 768 جنایت با قید گرفته شدند. از این 332 نفر برای صادر نمودن 311 جنایت دستگیر کرده شده است. 15 نفر برای مبلغ گذاری تروریسم نیز با قید گرفته شده است. 50 نفر اعضای تشکیلات تروریستی اکستریمیستی که در خارج کشور قرار داشت
дар як ҷоягӣ бо сохторҳои ҳама мақомотро дастгир карда овардан ва аз рӯи нишондоди инҳо мо онҳоро ахборот додем. Худи Федератсияи Россия 3 ҳолати гурӯҳи муташаккили ҷиноятии террористӣ экстремистӣ бо ахборотҳои мо дастгир кардан. Гурӯҳи муташаккили ҷиноятие ки дар ҳамон Федератсияи Россия чӣ тавре ки гуфтанд ячейкаҳои хоб буда дастгир шудааст. Необходимо укреплять сотрудничество с соответствующими структурами зарубежных государств, региональными международными организациями в борьбе с новыми вызовными угрозами, в частности, экстремизмом, терроризмом, незаконного оборота наркотиков, торговлей оружием и другими транснациональными организациями. Хотелось бы узнать, какая работа проводилась в 2021 году в этом направлении и какие дальше прогнозы или стратегия борьбы в этом направлении вы намечаете. Спасибо. Да, вы правильно ответили, что в послании нашего президента в парламент сказано, что надо усилить совместное сотрудничество в борьбе с такими названными направлениями деятельности. Мы с МВД России имеем двухсторонние совместные коллегии, которые в ходе проведения этих коллегий рассматриваются вопросы борьбы с терроризмом, экстремизмом, незаконного оборота наркотиков и другие вопросы организованной преступности. А также с другими нашими коллегами МВД стран СНГ у нас есть совместные заседания Министерства внутренних дел в течение года, который проводится один раз на территории отдельных государств. Конечно, есть конкретный результат, я уже назвал. 50 наших разыскиваемых преступников по терроризму и экстремизму мы в прошлом году задержали на территории этих государств и был доставлен в Республику Таджикистан, привлечен к уголовной ответственности. В результате совместной деятельности мы направили в МВД России 3 конкретных сообщения о том, что на территории России имеется спящие ячейки террористической организации, и по нашим информациям они проводили оперативно-розыскные мероприятия, были там задержаны более 13 членов организованной преступной группировки по терроризму и экстремизму, числа граждан не только Таджикистана, но и других республик, которые находились на территории Российской Федерации. А также, по членам террористической организации, которые проходили обучение на территории Сирии, территории Ирака, которые вернулись на территории стран СНГ, в том числе России, мы систематически проводили совместные операции по задержанию, по обмену информацией, по изучению опыта задержания террористической организации, террористической группировки, которые находятся на территории стран членов СНГ. В том числе по линии незаконного оборота наркотиков у нас имеются положительные результаты, потому что полученные информации, которые мы имели, направили в МВД России, они реализовали по нашим информациям, задержали несколько группировок, а также на территории Казахстана. И буквально в течение нескольких дней тому назад мы полученные информации направили в МВД Узбекистана, они задержали на территории Бухары, организованную преступную группировку, у них изъяли более 80 килограммов наркотических средств. Такие совместные деятельности нашего МВД с другими МВД других стран в дальнейшем и будет продолжаться в свете поручения нашего президента, который озвучил послание. Пожалуйста.
من پیشنهاد می‌کردم مشورت مجرم منتخبی رقم‌ها رو در امروز نهایی که همین بیشتر همین مواقع جویا جمعیتی بله همین گذاشته شد بسیار خوب میشه. خیلی درست گفتید. یکی از جنایت‌های مرتشترین این کشتار هست. 103 جنایت ما با قید گرفتیم و شماره زن‌هایی که با کشتار دستگیر شدگی هستند ریاست اخبارات‌دهی شما دارید چقدر زن دستگیر شده است برای کشتار؟ اخباراتتون هست؟ نباشد خطی آماده کنید، پیشنهاد کنید چقدر زنها چقدر نابالغان با کشتار دست زدگی هستند پیشنهاد کنید با خبرنگار پیشنهاد کنید. واسطه با سوال قسمت دیومی سوال این مسئله همکاری ناظران منطقوی با جامعه درست است و یکی از سمت‌های کاری مقامات کارهای داخلی در سمت اصلاحات میلیسیا من چقدر که قید کردم برنامه نو قبول شد. این همین همکاری با جامعه است. این یکی از سمت‌های مهمی همین برنامه است. برای همین ایراد شما درست است. در جای جمعیتی ناظران منطقه‌ای باید نشانه‌های خود را باید بگذارند، تلفن‌های خودشون را باید بگذارند در اون منطقه‌ای که آنها خدمت برسانند. البته این یک سمت کاری معین ناظران منطقه‌ای است و سرداران شعبه کارهای داخلی، رئیس‌های کارهای داخلی سپارش‌ها گرفتگی هستند که این هر روزه این کاری هر روزشون یکی از سمت‌هاش همین با مردم تامین کردن پیشنهاد کردن همون تلفن خود و همکاری جامعه مهمترین سمت کاریشون است و من فکر میکنم که در کدام ساختارهایی که نباشد من این ایراد شما علاقه سردار ریاست‌ها شنیدم و برای در آینده حادثه سوختار با قید گرفته شده در اثر آن 10 نفر به هلاکت رسیده است. مبلغ ضرر از سوختار رسانیده شده بیش از 70 میلیون روی ضروری 137 سومانی رو در بر میگیرد. تشکر برای خدمتتون. حالا با جواب سوال‌هایی که خطی وارد گشتند با کشور زنها را برای فروش با تن و سودای سوال شما بسیار درست است و مسئله قانونشکنی در ایستگاه‌ها
яке аз масъалаи муҳими шаҳр Душанбе аст. Ва хушбахтона мана дирӯз аз тарафи раиси шаҳр Душанбе чандта 15 эвакуатор ба шаҳр Душанбе вобаста шуд. ҳамин эвакуаторро хати ман сохтор ба имзо расондам ки ҳангоми анамин қонуншиканӣ мекунад нақлиёт дар қатори дуюм меистад дар ҷойҳое ки муайян нашудаст меистад анамин кормандон рафта ҳамин нақлиёта бор карда ба штрафплощадка мебаранд. ҳамин фикр мекунам таъсири хичи аллакай бояд расонад. ин хеле муҳим аст. дуруст гуфтед барои ин масъала чандин вақт баррасӣ шуд ва ин рӯз дирӯз мана ин ҳал фасл хича ёфт аз тарафи раиси шаҳр дастгирӣ шуд. мана ин нақлиёто дастрас шуд. ман фармон ба имзо расодам. сохтор аллакай амал мекунад ва ин проблемае ки вуҷуд дорад ҳали фасл хича мумкин пурра ҳам наёбад қисман ҳали фасл хича меёбад. از کجا؟ من دو سوال داشتم. یک سوال در مورد همین جلوهایی که در شهر دوشنبه کامیرایی که در حدود شهر دوشنبه نصب کرده تو یک نفر همین سوال دارد ما جواب دادم باز تکرار شده است. ما اگر که نباشد ممکن ثبت شدگی همون ثبت گیرین هست ما میتونم شهر به خطر چقدر با خیر گرفته است چقدر جریمه شده است. من دو بار تکرار کردم. یک بار برآمدم و یک بار سوال کردم. موردی سوال دویم همین کامیراهایی که در شهر به خطر در شهر دوشنبه هستند شما رو قانع میکنن آینده نقش نداره که در دیگر شهرهای بلوچستان همین رو نصب کرده شما را قانع میکنن همین من چی بگم نقل شخصی ندارم و نقل جمعیتی استفاده میکنم. کسی که اگر قانون شکنی نکند همونا زیاد 150 چند بازرسی ریاست بازرسی 100 چند هزار شد قانونشکنی با خرج گرفتی بازرسی شهر به خطر قریب 300,000 من گفتم با خرج گرفتی. همین فکر کنید که اگر همین کامیرا نباشد همین رو با خرج نمیگیرن. هم خیلی زیاده از 180 جنایت همین شهر هم کامیرا قطع شده دستگیر شده و در آینده به نقشه است که در مرکزهای ولایت نیز اینا عملی کنیم. سلام علیکم. من جوان علیکم هستم. در مورد خودکشی میان زنان و دختران. در مورد چی؟ خودکشی میان زنان و دختران. نفهمیدم. چی؟ خودکشی. خودکشی؟ نه چقدر با خرج گرفتیم کی هست رئیست مرحمت کی شما را این ما از یاد نمیدونیم لیکن ها خودکشی در بین جوانان و نوجوانان در سال 2021 96 ولایت در بین جوانان با خرج گرفته شده است و در بین نوجوانان باشد 77 ولایت با خرج گرفته شده است و نمایندگان وسایل اخبار عمومی می‌توانند که وابسته با بررسی ولایت خودکشی این برابر حرکت‌های دیگری جمهوری اسلامی وابسته کرده است. یعنی سنجش ولایت خودکشی این ما ولایت‌ها را به خرج می‌گیریم و در بسیار ولایت‌ها از روی نتیجه‌هایی که ما دسترس کردیم سوال همین است. ما می‌دونیم که این تابعات تفتیشات پروکراتور است. عموما جنایت رو تفتیش می‌کنه لیکن
شماره که گفتید سبب عاملش این اساسا بیشتر کسلی روحی است. شماره کسلی روحی است. چی مرحمت مرحمت دیگر سوال نیست. نفهمیدم دیگه. қалобии сохтмон ин як намуди ҷинояти мутиши аст ки мо ба қайд мегирем. албатта чанд нафарам арзи шикоятҳо шуд. мо санҷиди парвонаи ҷиноятӣ тафтишотҳошон идома дорад. ман ин саволам ба назарам соли гузаштаам дода буданд. ман гуфта будам ки бештар мардум фирефтаи ҳамон гурӯҳои муташаккили ҷиноятӣ дар соҳаи ҳамин сохтмон мешаванд. пешаки маблаға меоранд меспуранд, аз ягон кас намепурсанд, ягон ҳуҷҷат намекунанд ва баъде ки фирефтаи фиреби ҳамон ҷинояткорро мешаванд, баъд арз мекунанд. барои ҳамин хоҳиш карда будем ки ҳангоми ҳамон додугирӣ ба маблағ ба сохтмон хеле бояд ҳушёр бошанд мардумон ки хеле ҷинояткор хеле зиёд аст. чунки баъди ҷиноята содир кардан маблағҳоро тасарруф кардан ба хориҷи кишвар гирифта рафтагӣ аст. нисбати он парвонаи ҷиноятӣ карда кофтков эълон кардем, не ки ин ҳалли проблема нест. чунки он нафар дар кофтков аст, маблағи мардумро гирифта рафтааст ва чанд нафар мардум фирефтаи ҳамин шуданд. баъдан норозигӣ нисбати сохторҳо мешавад. барои ҳамин ин яке аз гуфтам самти фаъолияти кории мо аст. албатта дуруст мегӣ, бояд чандин нафар дастгир шудагӣ, чандин нафар кофтков эълон шудагӣ аст. лекин бештар хоҳиш мекардам ки мардум бояд огоҳ бошад ки дар вақти манамин бастани шаҳрнома ё ки додагирӣ бояд ҳушёр бошанд ки ба дасти қалобон афтанд. масъалаи гирезаҳои афғонистон чанд нафарам ба тоҷикистон фирор карда буд. зиёда ба назарам 180 нафар. мо ба салоҳияти мончиде ки дахл дошт ҳамошама ҷавоб додем. мо дар ҷойҳои лозимӣ ҷобаҷо кардем ва ташкилотҳои байналмилалӣ кӯмаки озуқаворӣ, шароити зисти онҳоро кӯмак карданд. зиёда аз ба назарам 3 моҳ ё 4 моҳ ва баъдан ба ташкилотҳои байналмилалӣ омода инҳоро барои ба дигар давлат интиқол доданд, гирифта интиқол доданд ва инчунин дар беинам зиёдаи 15 000 гурезаҳои афғон аз солҳои пеш дар ҷумҳурии тоҷикистон ба қайд гирифта шудагӣ ҳастанд, дар ҷойҳои зист таъмин шудагӣ ҳастанд. онҳо фаъолияти корӣ мекунанд ва ҳуқуқу манфиатҳои онҳо тибқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ҳимоя карда мешавад. ягон нафари дигар саволи муҳим надорад. муҳим хаб 21 дақиқа. хуб марҳамат. шаҳри бохтар вилояти хатлон вилоят ё ки шаҳр. шаҳри бохтар ҳуқуқи як зарондани матбуот надорад. вилоят мегзарон баъдан мувофиқи низомномае ки тасдиқ шуд ҳамаи нишасти матбуотӣ ба вазорати корҳои дохилӣ вогузор гардидааст. савол ҷавоб ба ҳамин ҷо мешавад.